маълум шуд, ки тоҷикистониён дар рӯзи конститутсия чанд рӯз истироҳат мекунанд. сокинони ҷумҳуриро ба шарафи таҷлили рӯзи асосии давлат дар моҳи ноябр пайи ҳам 3 рӯзи истироҳатӣ мунтазир аст. ин хабарро ба Спутник Тоҷикистон аз Федератсияи Иттифоқҳои Касабаи Мустақили Тоҷикистон тасдиқ карданд. ба иттилои манбаъ тибқи қонунгузории Тоҷикистон, агар рӯзи ид ба рӯзи шанбе ё якшанбе рост ояд, рӯзи дигар ба таври худкор рӯзи истироҳати иловагӣ мешавад. ҳамин тариқ барои таҷлили 27-умин солгарди қабули қонуни асосии Тоҷикистон, сокинони ҷумҳурӣ 3 рӯз пайи ҳам рӯзҳои 5, 6 ва 7 ноябр истироҳат ва ҳафтаи корӣ аз 8 то 11 4 рӯз мешавад. ёдовар мешавем, ки 6 ноябри соли 1994 дар Тоҷикистон райпурсии умумии халқӣ баргузор шуд, ки дар он конститутсияи ҷумҳурӣ қабул гардид. санади мазкур дар шароити барои мамлакат душвор қабул карда шуд. дар ин давра дар Тоҷикистон ҷанги шаҳрвандӣ ҷараён дошт ва ин далел омодагӣ ба райпурсӣ аз чандин марҳала сурат гирифт.